ассалому алайкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Чемпиони пешинаи вазни миёна UFC Билол Муҳаммад гуфт ки Камару Усман сазовор нест ки зидди Ислам Махачев муҳориба гузаронад. Майкл Моралес аниқ арзандаи муҳорибаи унвонӣ аст. Мо дида истодаем ки Ислам муҳориба зидди Камару Усман мехоҳад ва ин чиз фаҳмо аст, чунки онҳо як менеҷер доранд. Оё ба фикри ман Камару Усман аз Майкл Моралес дида барои Ислам рақиби осонтар ҳаст ё не? Албатта, Усман рақиби осонтар аст, чунки ӯ дар 3 сол як маротиба ҷангидааст ва дар 4 муҳорибаи охирони худ 3 бох ва танҳо як ғалаба дорад. Ман дар рейтинг ҳоло ҳам аз ӯ дида болотар қарор дорам, ҳатто нигоҳ нокарда ба он ки дар 2 муҳорибаи охирони худ шикаст хӯрдум. Дар 4 муҳорибаи охирони худ ман 2 ғалаба ва 2 бох дорам, гуфтааст Муҳаммад. Дӯстон, шумо бо ин суханҳои Билол Муҳаммад розӣ ҳастед ё не? Метавонед фикрҳои худро нависед. Шахсоне ки хунукзадагӣ доред, зуд пешоб мекунед, пас ширкати шифофармо ба шумо ин асали гиёҳӣ бо номи паҳлавонро тавсия медиҳанд, ки ҳамаи ин мушкилиҳоро бартараф мекунад. Ҳамчунин ин асал тестостерони шуморо баланд карда гардиши хунро хуб мекунад ва аз ҳама муҳим, ин асал танҳо аз гиёҳҳои табиӣ тайёр шудааст ва дар таркибаш ягон гуна химикат надорад. Барои заказ кардани ин асал ё барои маълумоти бештар ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва мутахассисони ширкати шифофармо дар ҳамаи саволҳои шумо ҷавоб дода ин асалро ба ҳама шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон доставка мекунанд. Довталаб барои камарбанди муваққатии вазни сабук Ҷастин Гейҷи оиди муҳорибаи дар пеш истодааш зидди Пэдди Пимблет фикрҳои худро баён кард. Ман барои ин имконият хеле шодам, чунки ин охирон шанси ман аст. Имконияти ба анҷом расонидани карьераи худ, чӣ гуне ки худам мехостум ва орзу мекардам. Ман зидди Пэдди барои камарбанди муваққатӣ меҷангам ва агар ки пирӯз шавам, пас бо Илия барои камарбанди доимӣ меҷангам. Айни замон Топурия аз ҳама ҷангвори хатарнок дар вазни ман аст. Ман ният дорам ки зидди Пимблет олиҷаноб ҷангам. Шарт нест ки ҳамавақт ту баромади олиҷаноб нишон диҳӣ, лекин дар ин муҳориба ман бояд ки 25 дақиқа баромади олиҷаноб нишон диҳам. Вақте ки ман бо чунин мақсад ба муҳориба мебарам, пас ба рақиб танҳо бахташ баландӣ карда метавонад то ин ки маро шикаст диҳад. Ман бояд ҳамаи корро олиҷаноб анҷом диҳам, то ин ки Пэддиро ба нокаут равон карда соҳиби муҳорибаи унвонӣ дар турнири қасри сафед шавам. Нақшаи ман ана ҳамин гуна аст. Фикр мекунам ки агар ин корро карда тавонам, пас ин беҳтарин роҳи ба анҷом расонидани карьераам мешавад, гуфтааст Гейҷи. Хотиррасон мекунам ки муҳориба байни Ҷастин Гейҷи ва Пэдди Пимблет рӯзи 25 январ дар турнири UFC 324 баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии ин турнир хоҳад шуд. Дӯстон, чӣ гуна ки аз навори гузаштаи мо медонед, ба Нурулло Алиев пешниҳод шуд ки зидди Арман Царукян муҳориба бо қоидаҳои греплинг рӯзи 17 декабр гузаронад, чунки рақиби Арман Абдулазиз бо сабабҳои номаълум аз ин қуввозмоӣ даст кашид. Нурулло ин пешниҳодро қабул кард, аммо на рӯзи 17 декабр, балки моҳи январ. Баъдан ташкилоти ACB ба Арман дигар рақиб пайдо карданд ва акнун расман рақиби ӯ Меҳдӣ Абдуллаев мешавад ва ин қуввозмоӣ онҳо барои камарбанди ситора хоҳад шуд. Лекин ба ин нигоҳ нокарда, Нурулло Алиев боз аз омодагии худ хабар дода навишт ки моҳи январ рафтем. Чӣ гуна ки мебинем дӯстон, ин идея ба Нурулло Алиев хеле писанд омад ва акнун ташкилоти ACB ният доранд ки моҳи январ ё феврал ин қуввозмоиро ташкил кунанд, агар ки бо Нурулло ва Арман маслиҳат карда тавонанд. Бояд қайд кард ки ин қуввозмоӣ бо қоидаҳои греплинг мешавад ва касе ки усул гузаронад ҳамон кас ғолиб мешавад. Ғалаба ё бох дар ин қуввозмоӣ дар рекорди ҷангварон навишта намешавад, чунки ин гӯштин аст, на ин ки MMA. Акнун дӯстон интизор мешавем ва мебинем ки ояндаи ин кор чӣ гуна ба анҷом мерасад. Ташкилоти ACB ҷиу-ҷитсу ин қуввозмоиро ташкил карда метавонанд ё не? Худи шумо дӯстон чунин қуввозмоиро дидан мехостед ё не? Метавонед фикрҳои худро нависед. Ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. То боздид, хонободу сарбаланд бошед.